Ассалому алейкум, апа ухарои қандим, тамошобинои гироми қадрам, ҳама каса хуш омадед ба канали мо духтаро. Имрӯз дар навори мо анами хеле двойко мешавад, чӣ хеле ки шумо дидесен духтаро. Ино эзорпочаш қатъян, лавакои остиншон резин доранд духтаро, тиканошон белмандоб материали мулоимакай духтаро, размерошон ай 46 то 56 наличи дорем. ҳозирашта духтарако як 5 донаи ахиронуш мондаги 1700 рубли духтаро додеста меора. Успед кунен заказотона оформит кунен духтаро. дар анами қафои мавдаги расветкош қати 5-6 донаи ахирон шай духтаракои худам ҳоз ма шумо да иёша нишон метим. чӣ хеле ки гуфтам лавакои остинаш духтаро резинка доранд, дарозиш айзону поёнай эзорпоча қати 1700 рублай духтаро. Успед кунен. чӣ хеле ки гуфтам духтарои нозанини худам анаиё ҳозирашта в наличи ҳастанд духтаро. и хонаи мара аҳамият надиҳед, хонаи ма ҳозирашта магазин шидагиай духтаро. ай кор омадам саросима барои шумо видео кардестам. ай инаи хиҷобако духтаро в наличи ҳозир мегум 4 расветкаи дига дорам. иёра духтаро 600 рубли кардагим. успед кунен заказакотоно оформит кунен. ира бинед лавакои доманаш сваровски санг доранд, намерезанд духтаро. ма вақте ки гуфтам ки намерезанд значит намерезанд духтаро. шумо ягон ҷо мегирен ягон борои арзон ки ами хелуш мекунӣ ку ҳастай мерезанд. и ай у нестай духтаро. материалаш пахтагии мулоими бенгалинай духтаро. шута ёрам мепӯшен, пашмак намекунанд. нархошона гуфта гузаштам духтаро. ай инаи расветка дорам, дидем пешашон замочек дорам. микртай ки ёзда танаи май пешашон замочек дорам, не хеле расветкаша дора. ин амуди савзакша дора духтаро, чӣ хеле ки шумо дидестен. ин намудша дора бо сафед ба зард мешавад. ана ин намуди сирхша дора духтаро. успед кунен заказотона оформит кунен. 5-6 донаи ахиронаш мондагай духтаракои қанди худам. марҳамат, рақамҳом дар рӯи экран мешавад. ватсапм барои заказ кардан. канали моро дастгирӣ кардана фаромӯш накунен. подписатсия ва лайки худа дареғ надорен духтаро. аи сатро бо 3-4 свети дигаша дорам. успед кунен заказотона оформит кунен духтаро. хайр тамошобинои худам, то наворҳои ояндаи мо. успед кунен хеле киртои хушрӯра харидорӣ кунен.